агентии обу ҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти тоҷикистон хабар дод ки рӯзҳои 17-18 ноябри соли ҷорӣ дар ҷумҳурӣ яку якбора ноустуворшавии вазъи обу ҳаво дар назар буда боришот 17 ноябр дар баъзе минтақаҳои вилояти хатлон ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ бо шиддат ба амал меояд. ҳарорати рӯзонаи ҳаво дар водиҳо то 10-12 дараҷа паст мешавад. рӯзи 7 ноябр дар ноҳияҳои алоҳида шиддатёбии вазиши шамол бо суръати то 15-20 метр сония дар баъзе ҳолатҳо шиддат гирифта то 20-25 метр сония аз эҳтимол дур набуда дар вилояти хатлон тӯфони чангу ғубор ба амал меояд. рӯзҳои 7-20 ноябр дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд. хабари боридани барф дар ҳолест ки дар тоҷикистон лимити шадиди нирӯи барқ ҷорӣ шуда аҳолӣ дар шабонарӯз ҳамагӣ чанд соат барқ мегирад. 17-18 ноябр дар шаҳри душанбе яку якбора ноустуворшавии вазъи обу ҳаво дар назар буда борон бо гузариш ба барфи тар 7 ноябр дар баъзе ҳолатҳо бо шиддат ба амал меояд. 7 ноябр шиддатёбии вазиши шамол бо суръати то 10-15 метр сония дар назар буда ҳарорати рӯзонаи ҳаво то 10-12 паст мешавад. рӯзҳои 7-20 ноябр туман мефарояд. дар вилояти суғд ҳаво абрнок шуда дар баъзе ноҳияҳо бориши борон ва барф ба амал меояд. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 1-6 дараҷа хунук, рӯзона 1-6 дараҷа гарм мешавад. 7-18 ноябр дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳаво абрнок шуда борон ва барф меборад. ҳаво дар ғарби вилоят шабона 1-6 дараҷа ва дар баъзе ноҳияҳо то 7-12 дараҷа хунук, рӯзона 4-9 дараҷа гарм мешавад.